ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. чемпиони вазни ним вазнини UFC Магомед Анкалаев ба вазни вазнин баромада метавонад. Оиди чиз менеҷери ӯ Ризван Магомедов хабар дод. мо чунин мақсад дорем, чунки дар ин ҷо ягон кори намешуданӣ нест. Агар ки мо ба топ 15 вазни ним вазнин назар кунем, пас дар он ҷо танҳо як-ду рақиб мондааст ки Магомед бо онҳо ҷангидагӣ нест. Дар он ҷо Иржи Прохаска ва Ҷамал Хил аст ва боз Хил чанд маротиба шикаст хӯрд. Ӯ аллакай дер боз шуд ки дар пойгаи чемпионӣ нест, гуфтааст Ризван. хотиррасон мекунем ки Магомед Анкалаев дар муғориба зидди Алекс Перейра чемпион шуда буд ва акнун аввалин маротиба камарбанди худро маҳз зидди Перейра рӯзи 4 октябр дар турнири UFC 320 ҳимоя хоҳад кард. Аз рӯи суханони Перейра, агар ки Анкалаев дар ин муҳориба шикаст хӯрад, пас UFC дигар ба ӯ муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд. Ана худи Анкалаев бошад дар ин суханҳои Перейра ҷавоб дода навишт ки ту рост мегӯӣ, ман ҳаққи овоздиҳӣ пайдо намекунам, чунки ту ба хоб меравӣ ва баъд ба кори пешинаи худ ба шиномонтаж бармегардӣ, навиштааст Анкалаев. чемпиони вазни сабук UFC Илия Топурия шаби гузашта дастгирии худро ба мардуми Газа баён кард. мо ягон вақт ба ягон кас дар ҷаҳон марг намехоҳем. Мо доимо мехоҳем ки ягон кас ба ягон чиз муҳтоҷ набошад. Мехоҳем ки ҳама об барои нӯшидан ва нону авқот барои хӯрдан дошта бошанд. Ва рости гап, мо ҳамаи дастгирии худро ба оилаҳои Газа равон мекунем. мо тарафдори шумоем. Агар ки ман имконияти ягон кор карданро медоштум, ман дарҳол ин ҷангро манъ мекардум, чунки ин чизро қабул намекунам, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш Илия Топурия дар суҳбат бо блогери машҳури амрикоӣ Нел Бойз душмани мусалмонон Беньямин Нетаньяхро таъриф карда буд. Дар вақти суҳбат Топурия гуфт ки дар баъзе мавқеъҳо корҳои кардаи ӯро мефаҳмад. баъди ин суханҳо Топурияро мухлисон сахт танқид карданд, ҳам мусалмонон ва ҳам бисёри дигар одамҳое ки мардуми Газаро дастгирӣ мекарданд. акнун чӣ гуна ки мебинем Топурия фикрҳои худро иваз кард ва гуфт ки мардуми Газаро дастгирӣ мекунад ва тарафдори онҳост. ба фикри шумо дӯстон, ин суханҳои Топурия сидқан буданд ё ин ки ба ӯ чунин маслиҳат доданд баъди таъриф кардани Беньямин? Метавонед фикрҳои худро нависед. легендаи муҳорибаҳои омехта Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки аз реванш байни амакбачааш Усман Нурмагомедов ва Пол Хьюз чӣ интизор аст? биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. усман сахт тамрин мекунад. ӯ гӯштин гирифта метавонад, бо пойҳо зарба зада метавонад, бо оринҷи дастон, бо зону, бо дастон. ӯ ҷангвари хеле сахт аст. аз якум муҳориба дида ҳозир ҳамаи чиз дигар гуна аст. акнун усман мефаҳмад ки рақибро ҷиддӣ қабул накарда буд. албатта мо кӯшиш мекунем ки муҳорибаро фавран ба анҷом расонем, чунки усман финишор аст. ӯ малакаҳои бисёр дорад ки барои ғалабаи фаврӣ дар коранд. агар ки усман ӯро фавран шикаст дода тавонад, пас беҳтарин мешавад, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, бояд қайд кард ки дар якум муҳориба Пол Хьюз ба Усман Нурмагомедов аз ҳама муҳорибаи вазнин дода буд ки баъзеҳо ӯро ғолиб мешумориданд. акнун онҳо рӯзи 3 октябр дар Дубай реванш мегузаронанд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.